салом алейкум ашари левакан мардими шариф тоҷикистон. Агар дар Средни Азия як шамоли сахши сразу ба ном мухолиф тоҷик эфира болои эфир мекунад. Худо зад қаҳри худо аст. Мо дидесем дар территорияи США сухтор дар байни 3-4 рӯз 150 миллиард доллар. Худо 3-4 рӯзи дига сухтор давом меда. Омин. Зарар дар Ғаза дар байни 1 соли чанд моҳ Израил овард зидди мардуми бегуноҳи Ғаза бо фармони США ки имрӯз худо ҷузахта ишоншон дод. Дар рӯи экран дидесем акса территорияи Ғаза ва территорияи сухторе ки имрӯз дар территорияи США аст. Як фикри кунед ва минени хитона комментария намоясед. Ман дар ҳар як видеом муҳтоҷи комментарияи шумо ҳастам. дӯстони азиз, ман дар лайк дар кор нест. ман кӯшиш кардам ки на самом деле кистан пишти парда ба ном мухолифи тоҷик. барои чи имрӯз ба ном мухолифи тоҷик як бор барои сухтори США гап намезанад. имрӯз 3-4 бесаводи ба ном блогер бурмала гуфтанд ки бисёриёш фотошопай. дӯсти ростшон ай чап фарқ намекунад. неки хушона олӣ мегиранд. дар рӯи экран дидесем бо як клоуни дигаша. 2 сол ман Израиля нобуд мекунам. ва имрӯз хатишон кругнистор шид. зидди мардӣ анами хел ба ном мусулмоно бароца мебаранд. аёто наброред. ино динфурӯш ҳастанд. ранги ба ном мухолифи тоҷик. имина ман Ҳусейн Ашур ва Муҳаммад Иқбол Садриддинро дар назар дорам. ҳамаи иё и ба ном мухолифи тоҷик. и политикое ки дидесен дар рӯи экран ҳамаи иё сагои США аст. ва ман умедам ки Туркия решаи НАТО аст. но худо мезанад политикои Туркияро. ба ном оппозитсияи тоҷик чива гап намезанед? як дарахт дар як хона як шаҳрванд чапаши тамом қаҳри худо аст. иқбол хай шумо номус надорем бигӯем барои Ғаза гап занед. не только шумо и ба ном муҷоҳид хап ҳастед. Муҳаммад Иқбол Садриддин и президенти Туркия қати политикои Израил круглый стол шишт. Чӣ гап ҳастед? спонсортон ман Израиля дар назар дорам. шумо динфурӯш ҳастед. дар ҳар як намозотон дуогӯ бошед ки сухтор як 3-4 ҳафтаи дига давом меда. худо айда бачо кунад. омин. як ҷаҳон ташаккур мардуми шариф Тоҷикистон. Иқбол, Ҳусейн Ашур як эфир музгаронед ку қаҳри худо аст болои США ё ки не. мо интизор ҳастем. ба ном мухолифи тоҷик. марг ба шумо динфурӯшо, миллатфурӯшо. ما نداریم همون امکانیت ما عقلمون نمیگیره ما دینی نیستیم ما تصوراتمون ای دین و حدیث و آیات خیلی ما دوره. تو حق در چی میبینی؟ بسم الله. حق در دموکراتیا. حق در دموکراتیا. همورا اینا من نماز نمیخونم نماز روزه هم نمیخونم. برو همورا لا اله الا الله تقال کویم دنیا شما شیطان را جزیر کرده. بابا کو همورا بابا کو برادر عزیز بیا همین من ندارم که معنی لا اله الا الله چی بود. دیگه من اسپیچال گفتمش که نمیدونم. من ندونم من کو پروا ندارم. معنی لا اله نیست. میگه همین لا اله الا الله مثلا برادر عزیز من نمیخوام درباره همین اسلامی قطعی بحث کنم. میفهمی؟ طاغوت پرستی مشرک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم